Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати 32-солагии таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати муовини якуми раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанзода ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. Зикр гардид, ки Артиши миллии Тоҷикистон замоне таъсис дода шуд, ки раванди тезу тундшавии вазъи сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат дар ҳолати ноором қарор дошт ва низомиёни касбӣ ҳам дар ҷумҳурӣ кам буданд. Яъне ташкили Артиши миллии мо дар заминаи холӣ аз сифр шурӯъ шуда, имрӯз ба нерӯи тавонои ҳарбӣ табдил ёфтааст. Иброз гардид, ки ҳифзу ҳимояи амнияти давлат, суботу оромии ҷомеа ва ҳаёти осудаи сокинони мамлакат бар зиммаи хизматчиёни ҳарбӣ гузошта шудааст. Онҳо вазифа доранд, ки ин неъмати бебаҳо, сулҳу субот ва оромию осоиши ҷомеаро чун гавҳараки чашм эҳтиёт кунанд. Таъкид гардид, ки ҳар ҷавон бо хизмати содиқона бояд исбот намояд, ки қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар ҳақиқат сипари боэътимоди давлат, ҳимоятгари сокинони мамлакат ва сулҳу ваҳдат дар ҷомеа ба ҳисоб меравад. Қувваҳои мусаллаҳ бо саъю талош ва ташаббуси Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта, имрӯз ба сипари боэътимоди давлат мубаддал гардидааст. Тамоми ҷузъу томҳои амалкунандаи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дорои баъзаи хуби моддию техникӣ буда, барои фароҳам овардани шароити муносиби хизмат корҳои назаррас анҷом дода мешаванд. Дар мақомоти қудратии мамлакат ба муносибати Рӯзи Артиши миллӣ ҳамоишҳои идона баргузор гардиданд. Дар доираи таҷлил аз солгарди навбатии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар майдони марказии пойтахт чун рамзи эҳтиром ба таъриху фарҳанги давлатдорию сипоҳдорӣ ва бо мақсади гиромидошти хотираи неки афсарону сарбозон ва онҳое, ки барои суботу оромӣ ва амнияту таъмини ҳаёти осоиштаи мардумони он ҷонисорӣ карданд, ба пояи муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчамбар гузошта шуд. Худи ҳамон рӯз инчунин ба муносибати таҷлил аз ҷашни муҳофизони ватан аз ҷониби масъулини Вазорати мудофиа дар назди лавҳаи ёдгории сарбозони номаълум низ гулчамбар гузошта шуд. Ҷамъомади бо шукӯҳи ҷашнӣ ба муносибати таҷлил аз 32-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дар толори асосии Вазорати мудофиаи мамлакат чун оини доимии низомиён бо ворид намудани парчами давлатӣ, байрақи ҷангӣ ва баъд аз садо додани суруди миллӣ оғоз гардид, ки дар он ҳайатҳои роҳбарию фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, хизматчиёни ҳарбӣ дастгоҳи марказии Вазорати мудофиа, ситоди генералӣ, собиқадорони Артиши миллӣ ва дигар меҳмонон ширкат доштанд. Дар ифтитоҳи чорабинии мазкур вазири мудофиаи мамлакат бо маърузаи табрикотӣ баромад намуда изҳор дошт, ки қувваҳои мусаллаҳи кишвар яке аз дастовардҳои муҳими истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб рафта, он бо дастгирии бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми соҳибистиқлолии мамлакат рушду камол ёфтааст. Дар чорабинии мазкур бо итминони комил иброз гардид, ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи давлатамон бо омодабошии доимии ҷангӣ қодир аст, ки вазифаҳои муқаддасу пуршарафи хешро вобаста ба ҳимояи соҳибихтиёрӣ, таъмини сулҳу субот, ҳифзи манфиатҳои давлат ва амнияти шаҳрвандон адо намояд ва дар роҳи боз ҳам баланд бардоштани иқтидори мудофиавии кишвар қадамҳои устувор гузорад. Дар охири ҷамъомад як қатор низомиёни ҳарбӣ ин ниҳоди қудратӣ барои хизматҳои шоёни таҳсинашон дар назди халқу ватан ва дар самти ба даст овардани муваффақиятҳои соҳавӣ аз ҷониби роҳбарияти Вазорати мудофиа бо медалу ифтихорнома, нишони сарисинагӣ, рутбаҳои навбатии ҳарбӣ ва бо дигар туҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. Ба ватан, ба президент содиқона хизмат менамоям. Бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни муҳофизони ватан дар кохи афсарони Вазорати мудофиа ва муассисаҳои таълимии ҳарбӣ тобеи ин ниҳоди қудратӣ низ бо ҷалби низомиёни сатҳу зинаҳои гуногуни Артиши миллӣ, намояндагони сохторҳои гуногуни кишвар ва бо иштироки доираи васеи донишҷӯёни низомӣ конфронсҳои илмии амалии сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор гардиданд, ки дар онҳо нақши барҷастаи Пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун бунёдгузори Артиши миллӣ инъикос ёфта, Вобаста ба марҳилаҳои рушду камоли қувваҳои мусаллаҳи ҷавони Тоҷикистон ва дар даврони истиқлоли миллӣ аз ҳар лиҳоз таҳкиму тақвият ёфтани он ибрози назар карда шуд. Бо мақсади сазовор таҷлил намудани ҷашни 32-солагии таъсисёбии артиши миллӣ дар баробари ташкилу баргузор намудани чорабиниҳои гуногуни сиёсию фарҳангӣ ва ҳарбӣ ватандӯстӣ, инчунин дар остонаи ҷашни муҳофизони ватан бо дастгирии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойгоҳи бисёре аз қисму воҳидҳои низомии Вазорати мудофиа, ки дар ҳудуди гарнизонҳои Душанбе, Суғду Хатлон, минтақаи Рашт, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир мебошанд, 46 иншооти таъиноташон гуногун бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. Аз ҷумла дар доираи созандагию бунёдкориҳо ва баҳри ободу зебо гардонидани ҳудуди қисмҳои низомӣ, мавзеъҳои фароғатӣ, лавҳаҳои деворӣ, мавзеъҳои махсуси баёнгари дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, муқаддасоти миллию қаҳрамонони Тоҷикистон, деворовезаҳои фахрӣ, нишонаҳои рамзӣ, анвои гуногуни ороишу зинатдиҳанда, минбару майдончаҳои сафороӣ, ситоди қисми низомӣ, айвону дарвоза барои нигоҳдории техникаҳои зиреҳпӯши ҷангӣ ва нақлиёти автомобилӣ, мавзеи таъмиру тармим ва ташкили дигар хизматрасонӣ воситаҳои техникӣ, нуқтаи назорати гузаргоҳӣ, анборҳои нигаҳдории силоҳу муҳимоти ҷангӣ, меҳмонхона ва хонаи дидорбинии волидайн, деворҳои баланду мустаҳкам ва монеадор дар атрофи қисмҳои низомӣ, анбори либоса, ошпазхонаи тобистона, ҷойҳои махсуси пӯшида барои ҷомашӯӣ ва хушк кардани либосу пойафзол, шустани дасту рӯй, ташнобхонаву ҳамомхонаи сарбозӣ ва дар хоҷагиҳои ёрирасони ҷузъу том бошад, бино барои нигаҳдории чорво, мавзеъҳои махсуси паррандапарварӣ, сардхонаҳои замонавӣ, анбор барои захираи ангишту ҳезум ва дигар иншооти муҳим сохта ба истифода дода шуданд. Дар доираи барпо намудани чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва баҳри пайдо намудани истеъдодҳои нав аз миёни хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳудуди тамоми гарнизонҳои ҷумҳурӣ низ фестивал озмуни суруди сарбоз доир карда шуд, ки аз ҷониби сарбозон ороишу ба намоиш гузоштани беҳтарин суратгазетаҳо, пешниҳоди рӯзномаҳои деворӣ ва ҳунарнамоии дастаҳои ҳаваскори ҷузъу том ба ҷашни касбии афсарону аскарони ватан шукӯҳи тоза зам намуд. Албатта, ҷашни артиши миллиро бе баргузории мусобиқаҳои тирпаронӣ ва дигар рақобатҳои варзишӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст. Аз ин ҷост, ки барои рангину хотирмон баргузор намудани 32-солагии таъсисёбии артиши миллӣ дар доираи нақшаи пешбинишуда масъулини раёсати тайёрии ҷангии Вазорати мудофиа байни сохторҳои низомӣ мусобиқаҳои тирпаронӣ сурат гирифта, инчунин бахшида ба ин ҷашн аз ҷониби клуби марказии варзишии артиш барои дарёфти ҷоми вазири мудофиа миёни хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат силсила чорабиниҳои варзишӣ низ ташкилу ба роҳ монда шуданд. Умуман, ба муносибати таҷлил аз 32-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дар тамоми қисму воҳидҳои низомии гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва қаламрави мамлакат чорабиниҳои гуногуни сиёсию низомӣ, фарҳангию фароғатӣ, барномаҳои рангини консертӣ, вохӯриҳои судманд, дарҳои кушод ва мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ баргузор гардиданд. Хизмат ба ватан модар қарзи фарзандӣ ва имониву виҷдонии ҳар як ҷавонмарди бонангу номус буда, мактаби бузурги тарбияи ирода, ҷасорат, шуҷоат ва ватандорӣ ба ҳисоб меравад. Дастгирию ғамхории роҳбарияти давлат ва ҳукумат нисбати беҳдошти шароити моддӣ, маишии афсарону сарбозони артиши миллӣ, шаҳодати арҷгузорӣ ба ин нерӯи тавоно ва кафили суботу оромӣ дар кишвар мебошад. Ин нуқтаро вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ дар чорабинии тантанавӣ, ки бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Вазорати корҳои дохилӣ баргузор гардид, иброз дошт. Дар чорабинӣ сарбозону афсарони раёсати қушунҳои дохилӣ ва ҳайати роҳбарикунандаи мақомоти корҳои дохилӣ иштирок намуданд. Зикр гардид, ки бо дастгирии роҳбарияти олии кишвар дар чанд соли охир шароити хизматбарӣ дар қисмҳои ҳарбии қушунҳои дохилӣ Вазорати корҳои дохилӣ куллан тағйир карда, беҳтарин шароиту имкониятҳои хизмат барои сарбозон муҳайё гардидааст. Дар замони истиқлолият садҳо адад бино ва иншоотҳои маъмурии хизматрасонии воҳидҳои қушунҳои дохилӣ бунёд ва аз навсозӣ гардида, барои беҳдошти фаъолияти хизматӣ, истироҳату фароғат ва вазъи моддию маишӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудаанд. Сарбозон дар баробари хизмат малака ва донишҳои худро такмил дода, ба курсҳои кӯтоҳмуддат ҷалб гардида, касбу ҳунарҳои гуногунро аз худ менамоянд. Таъкид гардид, ки қушунҳои дохилӣ дар рӯзҳои бисёр вазнину ҳассоси таърихи халқи тоҷик таъсис дода шудааст ва барои ҳимояи истиқлоли давлатӣ, пойдории давлатдории миллӣ, ҳимояи тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодии шаҳрвандон саҳми босазо гузоштаанд. Аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ бо вуҷуди мавҷудияти мушкилоти иқтисодию иҷтимоӣ, норасоии техникӣ, набудани шароити моддию маишӣ ва иншоотҳои хизматрасонӣ, кормандони ин ниҳод тавонистанд масъулияти ба зимма доштаашонро бо сарбаландӣ иҷро намоянд. Дар идомаи чорабинӣ сарбозон баромад намуда иброз доштанд, ки воқеан танҷон солим, бозвони пурқуввату чусту чолокии хоса имкон медиҳад, ки онҳо ба иродаву тавоноии худ боварӣ ҳосил намуда, дар пешгирии кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок муқобилият нишон дода, баҳри таъмини оромӣ ва осудагии шаҳрвандон саҳми арзанда гузоранд. Ман сержанти хурд Мамадкаримов Қадриддин тӯли 11 моҳ мешавад, ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз хатми Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намуда истодаам ва аз фурсати муносиб истифода бурда мехоҳам миннатдории хеш, инчунин кулли сарбозони қушунҳои дохилиро аввалан ба сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, чунки мо ҷавонон имрӯз хизмати ҳарбиро дар як муҳити солим, зери осмони софу беғубор ва дар шароитҳои беҳтарин адо намуда истодаем ва ҳамаи ин бошад самараи неки меҳнатҳои бевосита ва пайвастаи пешвои муаззами миллат ва ҳайати роҳбарикунандаи тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар маҳсуб меёбад. Ва мо сарбозони шуҷову далери ватан бо итминони комил ваъда медиҳем, ки дар посух ба ин ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат аз як гиребон сар бароварда, барои ҳимояи марзу буми ватан, якпорчагии хоки он ба монанди ниёгони хеш ва роҳбарияти худ ҷидду ҷаҳд менамоем ва агар лозим шавад ҷони худро дареғ намедорем, зеро ки ҳар як ваҷаб хоки ватан, ҳар як санги он барои мо азизу муқаддас ва мӯътабар аст. Дар анҷоми чорабинӣ бо фармони вазири корҳои дохилӣ як қатор сарбозону афсарони раёсати қушунҳои дохилӣ бо сипосномаву ифтихорнома, нишонҳои сарисинагӣ, медал ва рутбаҳои навбатӣ қадрдонӣ карда шуданд. Ба муносибати ҷашни бошукӯҳ рӯзи Артиши миллии Тоҷикистон дар Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ баргузор гардид. Чорабиниро роҳбарияти агентӣ оғоз намуда, афсарони агентӣ ва дар симои онҳо тамоми муҳофизони ватанро табрику таҳният намуд. Иброз гашт, ки қувваҳои мусаллаҳ зодаи даврони истиқлол буда, баъди 1,5 сол ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар марҳилаи ниҳоят вазнин ва ҳассоси таърихӣ дар шароите таъсис дода шуд, ки мавҷудияти давлати тоҷикон ва бақои истиқлолияти он таҳти хатари нобудӣ қарор дошт. Маҳз бо ташаббус ва заҳмату кӯшишҳои пайвастаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Артиши миллӣ таъсис дода шуда, то ба имрӯз баҳри мустаҳкам намудани қобилияти мудофиавии кишвар, баланд бардоштани сатҳи омодагии ҳарбӣ, беҳтар гардонидани шароитҳои моддию техникӣ ва вазъи иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ бо дастгирию ғамхориҳои пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чораҳои судманд андешида мешаванд. Дар ҷаласа ҳамчунин кормандон баромад карда иброз намуданд, ки ҳар афсаре, ки савганди ҳарбӣ ёд мекунад, ҳамеша дар хотир дошта бошад, ки ҳифзу ҳимояи амнияти давлат, суботи оромии ҷомеа ва ҳаёти осудаи сокинони мамлакат ба зиммаи онҳост ва вазифа доранд, ки ин неъмати бебаҳо, сулҳу субот ва оромию осоиши ҷомеаро чун гавҳараки чашм эҳтиёт намоянд. Бахшида ба ин ҷашн як қатор кормандон бо рутбаҳои навбатӣ ва мукофотҳои соҳавӣ дар фазои тантанавӣ сарфароз гардонида шуданд. Дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ вобаста ба солгарди 32-юми таъсисёбии Артиши миллӣ ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. Сардори сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Мансурҷон Умаров аснои таҳнияти ҳайати шахсӣ иброз дошт, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳкими қобилияти мудофиавии кишвар, баланд бардоштани сатҳи омодабошии ҷангӣ, беҳтар гардонидани шароити моддӣ-техникӣ ва вазъи иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ ғамхории пайваста зоҳир менамояд. Зикр гардид, ки Артиши миллӣ дар зарфи 32 сол маҳз бо дастгирии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намуда, имрӯз ба як нерӯи пурқудрати мудофиаи давлат ва ҳомии якпорчагии марзу буми сарзамин табдил ёфтааст. Гуфта шуд, ки ҳукумати Тоҷикистон барои боз ҳам баланд бардоштани қудрати мудофиавии кишвар тадбирҳои зарурӣ меандешад. Тазаккур дода шуд, ки Артиши миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1993 дар шароити мушкил таъсис ёфта, марҳилаҳои ниҳоят вазнинро тай кард. Натиҷаи заҳмату хизматҳои ҳомиёни далеру шуҷои ватан мебошад, ки имрӯзҳо мардуми шарифи кишвар рӯзи таърихии таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистони соҳибистиқлолро, ки яке аз рукнҳои асосии давлатдории миллии мо ба ҳисоб меравад, дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватани озоду соҳибихтиёрамон таҷлил мекунанд. Дар қисмати дигари чорабинии идона ба муносибати солгарди 32-юми таъсисёбии Артиши миллӣ як қатор хизматчиён бо рутбаҳои баланди ҳарбӣ ва дигар мукофотҳои Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. Барномаи фарҳангӣ бо ширкати ҳунармандон анҷомбахши ҳамоиши идона дар Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ буд, ки ҷолиб сурат гирифт. Имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар муассисаи давлатии мактаби бачагонаи санъат ба номи Одина Ҳошим бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавии фарҳангӣ баргузор гардид. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба ин ва чанд ҳамоиши тантанавии дигар бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаву идораҳои ҳудуди шаҳри Душанбе. Артиш яке аз нишонаҳои асосии мавҷудият ва пояи устувории давлат буда, қувваи бузургест, ки амнияту осоиштагии мардумро таъмин намуда, кафили сулҳу суботи ҷомеа мебошад. Ин нуқта дар ҳамоиши идонае, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар баргузор шуд, садо дод. Дар оғози чорабинии тантанавӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарбозону афсарони қисмҳои низомии Вазорати мудофиаро, ки иштирокчии ин ҳамоиш буданд, ба ин сана таҳният гуфтанд. Таъкид гардид, ки таъсисёбии Артиши миллии мамлакат ҳамчун рӯйдоди муҳим дар таърихи навини Тоҷикистон на танҳо ҷиҳати пойдории давлатдории миллӣ, ҳифзи амнияти ҷомеа ва ҳимояи марзи кишвар, балки нишонаи возеҳи истиқлоли сиёсии давлати Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Тавре зикр гардид, роҳбарияти олии мамлакат дар давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ ба таҳкими таъмини ҷузъу томои қувваҳои мусаллаҳ ва шароити хизматию маишии ҳайати шахсӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Ҳамин аст, ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон рисолати касбии худро сарбаландона ба ҷо оварда, дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва истиқрори сулҳу субот ҳамчун нерӯи тавоно ва қудратманд саҳми босазо гузошта истодаанд. Дар идомаи ҳамоиш ҳамчунин иштирокчиён аз таърихи таъсиси Артиши миллӣ зина ба зина такмил ёфтанд ва дастоварду комёбиҳои он сухан гуфтанд. Дар фароварди чорабинии масъулин як қатор фаъолонро бо медалу ифтихорнома қадрдонӣ намуданд. Барномаи фарҳангӣ бо ширкати ҳунармандон анҷомбахши ҳамоиши идона буд, ки ҷолиб сурат гирифт. Дар ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон низ рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишварро бо ташкили ҳамоиши идона таҷлил намуданд. Дар чорабинии роҳбарияти ин ниҳод ва сохторҳои дахлдори мамлакат иштирок карда, саҳми ҷавононро дар пуррасозии Артиши миллӣ ва оромию суботи кишвар нек арзёбӣ карданд. Ба таъкиди нотиқон, давоми 13сола қувваҳои мусаллаҳи кишвар тавонист бо дастгирӣ ва роҳнамоиҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат рушд карда, рисолати худро ҷиҳати оромии кишвар ва суботи сартосарӣ иҷро намояд. Дуруст аст, ки таъсис Артиши миллӣ дар замоне рӯй даст гирифта шуд, ки мамлакати моро ҷанги шаҳрвандӣ фаро гирифта буд, аммо бо хиради воло ва иродаи қавии фарзандони фарзонаи миллат қувваҳои мусаллаҳ ташкил ёфт. Баромадкунандагон доир ба рушди Артиши миллӣ, муҳимият, ҳастии он барои давлати соҳибихтиёр, таърих ва марҳилаҳои рушди он, нақши қувваҳои мусаллаҳ дар бедор сохтани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва амсоли ин маърузаҳо намуданд. Чорабинии муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе дар ду қисмат баргузор гардида, қисми аввал гузашти низомии хонандагони литсей дар саҳни муассиса ва қисмати фарҳангии чорабинӣ дар толори литсей баргузор гардид. Нахуст роҳбарияти муассиса зимни ироаи сухани ифтитоҳӣ рӯзи Артиши миллиро ба омӯзгорон, кормандон ва хонандагони муассиса табрик гуфта, иброз дошт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши калидӣ дар барқарорсозии сулҳ ва ваҳдати миллӣ доштанд. Ба шарофати сиёсати хирадмандона ва иродаи қавии пешвои миллат, Артиши миллӣ аз як нерӯи пароканда ба як сохтори муназзам ва тавоно табдил ёфт. Сипас сардори Маркази матбуот ва иттилооти Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон полковник Фаридун Маҳмадализода дар баромади худ қайд кард, ки солҳои аввали ташаккул артиши миллӣ бо мушкилоти ҷиддӣ, аз ҷумла набудани кадрҳои касбӣ, таҷҳизоти низомӣ ва шароити зарурӣ рӯбарӯ буд. Бо талошҳои пешвои муаззами миллат сохтори низомӣ мустаҳкам гардида, таҷҳизоти замонавӣ ва инфрасохтори муосир фароҳам оварда шуданд. Имрӯз қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон яке аз сохторҳои боэътимод ва пурқудрати кишвар ба ҳисоб рафта, дар таъмини амнияти миллӣ ва ҳифзи марзу буми ватан нақши муҳим мебозанд. Маврид ба зикри хос аст, ки бо фармоиши вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон директори муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоиқат дар шаҳри Душанбе Асҳобиддини Шералӣ бо медали ҷашни 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуд. Дар фарҷоми чорабинии идона ба як қатор хонандагоне, ки дар озмунҳои зеҳнӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ бахшида ба 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. Бахшида ба 32-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ фарҳангӣ баргузор гардид. Ректори донишгоҳ Эмомалӣ Насриддинзода зимни суханронӣ афсарону омӯзгорон ва донишҷӯёнро ба муносибати 32-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда зикр кард, ки қувваҳои мусаллаҳи мамлакат яке аз шоҳсутунҳои давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон маҳсуб ёфта, кафили сулҳу субот, волоияти қонун ва тартиботи ҳуқуқӣ ва дар маҷмӯъ таҳкими иқтидори мудофиавии мамлакат мебошад. Дар идома бо даъвати ҷавонон ба хештаншиносӣ, ватандӯстӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ таъкид гардид, ки муқаддастарин арзиши ҳаёт дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани марзу буми ватан мебошад. Зимнан намояндагони Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар баромадкунандагон суханронӣ карда таъкид доштанд, ки 32 сол пеш маҳз бо талош ва ҷоннисориҳои фарзанди фарзонаи миллати тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазъияти ниҳоят душвор ва тақдирсоз таъсис дода шуд. Таъкид гардид, ки хизмат намудан ба ватан ва миллати худ барои ҳар ҷавонмард, ки миллату давлат, марзу бум, инчунин волидайну наздиконаш барояш азиз мебошанд, қарзи муқаддас ва мояи шарафу ифтихор аст. Дар чорабинӣ як зумра устодону кормандони донишгоҳ ва афсарони кафедраи ҳарбӣ бо ифтихорномаи Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ифтихорномаҳои Донишгоҳи миллии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. Дар хотимаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби ансамбли халқии Наврӯзи донишгоҳ пешкаши иштирокчиён гардид. Имрӯз қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимоди давлату миллат пояҳои истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро боз ҳам устувортар мегардонад. Ин нукта дар ҳамоише, ки бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид, баён шуд. Ректори донишгоҳ дар ҷамъомади идона гуфт, ки имрӯзҳо мардуми Тоҷикистон бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ таҷлил менамоянд. Бо ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон артиши миллӣ 23 феврали соли 1993 дар шароити ниҳоят мураккаб таъсис дода шуд. Ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодиву молиявӣ ҳанӯз дар нахустин солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ба таҷдиду навсозии инфрасохтор ва таъсиси ҷузу томҳои махсусгардонида эътибори хоса зоҳир намуда, дар баробари таъминоти онҳо бо техникаву таҷҳизоти муосир ба омодасозии кадрҳои баландихтисоси низомӣ шурӯъ намуд. Таъкид шуд, ки бо назардошти он ки сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварамонро асосан ҷавонон ташкил медиҳанд, тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ ва тақвияти ҳисси миллии сарбозони оянда аз вазифаҳои муҳимтарини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, олии касбӣ ва аҳли ҷомеа ба ҳисоб меравад. Дар анҷоми ҳамоиши ҷашнӣ суруду таронаҳои тараннумгари сулҳу дӯстӣ ва ватану Тоҷикистон садо доданд. Дар Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон 32-юмин солгарди таъсисёбии артиши миллии мамлакатро бо ташкили як ҳамоиши илмию фарҳангӣ таҷлил намуданд. Дар кори ҳамоиши мазкур роҳбарияти донишкада, ҳайати бисёрнафараи омӯзгорону донишҷӯёни ин даргоҳ ва дигар шахсони расмӣ иштирок карда, доир ба афзалият ва муҳимияти қувваҳои мусаллаҳи кишвар ибрози сухан намуданд. Тавре таъкид гардид, солҳои охир бо дастгирии бевоситаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон базаи моддию техникии қувваҳои мусаллаҳ мустаҳкам гардида, дар даврони истиқлолияти давлатӣ ин сохтор ба яке аз ниҳодҳои пурқудрати мамлакат ва сипари боэътимоди кишвар табдил ёфтааст. Фароҳамсозии будубоши хизматӣ аз қабили таъмини техникаю таҷҳизотҳои ҷангӣ, муҳайё сохтани инфрасохтори машқу тамрин, ҳамчунин таъмини афсарону хизматчиёни ҳарбӣ бо хонаҳои истиқоматӣ аз намунаи олии дастгириҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки давоми чанд соли охир бараъло мушоҳида мегардад. Дар идома барномаи рангини фарҳангии манзури ҳозирин гардонида шуд. Артиши миллии мо дар шароити хеле ҳассоси пойдоршавии давлати мустақил ташаккул ёфта, аз рӯзи таъсисёбӣ чун рукни муҳими давлати тозаистиқлоли тоҷикон барои истиқрори сулҳу субот дар кишвар, ҳифзи истиқлолият ва якпорчагии давлати Тоҷикистон саҳм гузошта истодааст. Ин нуқта имрӯз зимни баргузории ҷамъомади ҷашнии тантанавӣ бахшида ба 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар ташкилоти мададгори мудофиа тазаккур дода шуд. Зимни чорабинии тантанавӣ роҳбарияти ташкилоти мададгори мудофиа таъкид намуд, ки маҳз тавассути иқдому ташаббусҳои ҷасоратмандонаи пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, артиши миллии кишварамон дар раванди ташаккулёбии худ сипари боэътимоди миллат, рукни муҳими давлатдорӣ ва роҳи шикастнопазир будани худро борҳо собит намуд. Дар сангинтарин лаҳзаҳои таърихӣ, ки ба пойдории сохтори конститутсионии кишвар хатару таҳдид вуҷуд дошт, он бо такя ба қобилияти баланди артишдории пешвои миллатамон тавонист фазои амну субот ва осоишу оромиро таъмин созад. Хизматчиёни ҳарбии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ дар таҳкими пояи артиши миллӣ, тақвият бахшидани иқтидори мудофиавии мамлакат ва бо ин роҳ саҳм гузоштан дар мустаҳкам намудани рукнҳои истиқлолияти давлатӣ масъулияту рисолати хосро ба зимма дорад. Ташкилоти мададгори мудофиа бо захираву имкониятҳои худ ба мададгори воқеии мудофиаи ватан ва мактаби тарбияи ватандӯстию мардонагӣ мубаддал гардидааст. Раванди баргузории маъракаи муҳими даъват ба хизмати ҳарбӣ собит менамояд, ки сол то сол ҳиссагузории ташкилоти мададгори мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар омода намудани ҷавонони синни даъватӣ ба хизмати ҳарбӣ ва ҳамин тавр саҳм гузоштан дар иҷрои нақшаи даъвати ҳарбӣ намоёнтар шуда истодааст. Ҳамин тавр зимни ҷамъомади ҷашнӣ як қатор хизматчиёни ҳарбӣ ва кормандони ташкилот бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. Чорабинии ҷашнӣ бо барномаи идонаи саршори шеъру сурудҳои тараннумгари ватану ватандорӣ ба анҷом расид. Ҳамоише, ки дар муассисаи давлатии коллеҷи кӯҳӣ ба номи Сороҷон Юсуфова бо иштироки роҳбарият, собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ ва ҳайати устодону дастпарварон доир гардид, бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар роҳандозӣ шуда, дар он масъалаҳои ватандӯстии ҷавонон ва роҳҳои тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи худшиносии миллӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Гуфта шуд, ки ҷавонон қишри пешбарандаи ҷомеа ба ҳисоб рафта, нақши онҳо дар рушд ва суботу оромии кишвар арзанда мебошад. Бо дарки ҳамин маънӣ имрӯз тарбиятгирандагони муассисаи мазкур баъди хатм ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайванданд, ки ин омил боиси хушнудист. Нотиқон ҳамчунин таъкид намуданд, ки 32 сол мешавад, ки артиши миллӣ дар сохтмону таҳкими минбаъдаи давлати миллӣ ва истиқлоли давлатӣ нақши муҳим мебозад. Дар қисмати дуюми чорабинӣ собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ аз ҷониби роҳбарияти муассиса қадрдонӣ шуда, барномаи мукаммали фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. Шаҳри Исфараи вилояти Суғд ба муносибати солгарди 32-юми таъсисёбии артиши миллии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор шуд. Иштирокчиёни ин тадбири идона аз пешрафти қувваҳои мусаллаҳ сухан гуфта, онро дастоварди муҳими замони соҳибистиқлолии кишвар арзёбӣ карданд. Дар шаҳри Исфара бахшида ба 32-солагии таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони комиссариати ҳарбӣ, аскарону афсарони қисмҳои низомӣ, роҳбарони ҷомеаҳои меҳнатӣ ширкат доштанд. Баромадкунандагон нақши тақдирсоз ва таърихан муҳими сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар таъсис ва таҳкими артиши миллӣ таъкид намуда, ҳамзамон афзуданд, ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ бо низоми қавии худ мояи ифтихори халқ ва ҳомии бо эътимоди ватан маҳсуб мешаванд. Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон зодаи истиқлолият буда, дар шароити вазнин таъсис ёфтаанд. Артиши миллӣ рамзи шуҷоату қаҳрамонӣ ва сипари боэътимоди истиқлоли кишвар аст. Имрӯзҳо аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми минтақаҳои кишвар қисмҳои низомӣ бо тамоми шароити мусоид барои хизмати сарбозону афсарон бунёд гардидаанд. Бинобар ин мо бояд шукронаи истиқлолият ва шукронаи ин хонаи обод намоему дар ободтар гаштани ватани азизамон саҳми хешро гузорем. Зимни ҷамъомад як қатор аскарону афсарон бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. Барномаи фарҳангии саршори тараннуми шуҷоату далерии сарбозони ватан анҷомбахши чорабинӣ гардид. Бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат силсила чорабиниҳои варзишию солимгардонӣ ва ҳарбии ватандӯстӣ бо иштироки наврасону ҷавонон роҳандозӣ карда шуданд. Чунин як чорабинӣ бо ширкати садҳо нафар наврасону ҷавонони ноҳияи Мирсаид Алӣ.